барандаи ҷоизаи Нобел Кристофер Писаридес ба Москав барои баррасии мавзӯи бозори меҳнат даъват шудааст. Зимни нишасти матбуотӣ хабарнигорон аз олими мактаби иқтисодии Лондон дар бораи Русия дар ҳоли таҳримҳои байналмилалӣ пурсиданд. Как вы считаете, экономический кризис, который наблюдается, он достиг дна или нет? ба ин суол Писаридес посухи соддае надорад. Ӯ мегӯяд вазъи иқтисодии Русия ба тасмимҳои ҳукуматдоронаш вобаста аст. ягон иқтисоддон дақиқ бароятон гуфта наметавонад ки шумо марҳилаи душворро паси сар кардед ё не. дар алоҳидагӣ шояд бахш аз равандҳои ин буҳронро баҳо додан мумкин, аммо дар маҷмӯъ на. боз бояд ба назар гирифт ки инҷо ғайр аз омилҳои табиӣ боз таъсири қудратҳои сиёсӣ низ ҷой дорад. фикр мекунам ки ман посух ба ин суолро надорам, чун он аз давлат ва ҳукумат вобаста аст. ҳамзамон иқтисоди Русия заифтар мешавад, сатҳи бекорӣ афзуда аст. мувофиқи омори вазорати меҳнати Русия, моҳи январи соли ҷорӣ шумораи бекорони расман дар қайди давлат буда аз 1 миллион гузаштааст. афзоиши бекорӣ дар Москав дар як соли ахир 44%, дар Санкт-Петербург 18%-ро ташкил додааст ки ин арқом сирф шаҳрвандони Русияро дар бар мегирад. дар ҳамин ҳол мавзӯи муҳоҷирати меҳнатӣ боз ба сархати расонаҳои Русия бармегардад. хомӯшии бардавоми мансабдорони баландпояи ин кишварро муовини сарвазир Олга Голодец хотима гузошта, ҳафтаи гузашта аз ҷорӣ гардидани тағйироти ҷадид барои муҳоҷирон эълон кард. системаи патент набояд ягона воситаи ҷалби муҳоҷирони корӣ бошад. бояд он такмил ёбад. шахс бояд сатҳи тахассусашро исбот кунад. агар ӯ сохтмончӣ аст, марҳамат ба маркази мустақили баҳодиҳӣ ки акнун ба кор шурӯъ мекунад, биравад ва исбот кунад ки ӯ сохтмончӣ аст. агар ба доягӣ машғул шуданӣ бошед, шумо ҳадди ақал бояд тасдиқ кунед ки омӯзгор ҳастед ва ё мутахассис оид ба нигоҳубини кӯдак, на ин ки нафаре худо медонад аз кадом кӯча. ва ин салоҳияти азимест. дар гуфтаҳои Голодец коршиносон нақшаи бори дигар аз ғалбер гузаронидани муҳоҷирони кориро пай бурданд. аммо суол ин аст ки санҷиши муҳоҷирон ба чӣ шакл сурат хоҳад гирифт. Рашид, як соҳибкори москавӣ, иқдоми нави ҳукуматро аз ҳолу мамонияти зиёдатӣ меномад. ӯ мегӯяд ки ташхиси касбияти муҳоҷирон, алалхусус сохтмончиён, як кори бефоида аст, чун кордиҳанда то ин ки бевосита касбияти коргарро насанҷад, ба ягон эътимодномаи давлат бовар намекунад. Скорее всего, это, может быть, будет востребовано при устройстве на работу юрлиц. шояд он санҷиш барои дар идораҳои расмӣ ба кор даромадан ба кор ояд, аммо дар бахши хусусӣ ба назари ман натиҷаи санҷиш ягон нақше нахоҳад бозид. дар кишвари мо маъмулан мардум ба диплом ва муҳрҳо эътимод надоранд. ҳатто ман ки соҳиби 2 диплом ҳастам, боре касе напурсидааст. ана ҳамин аст воқеияти зиндагӣ. бо вуҷуди ин, коршиносон бар он боваранд ки ҳукумати Русия дар баробари аз ҳисоби муҳоҷирони бетахассус ҷойи кор таъмин кардани шаҳрвандонаш, ҳамчунин ташкил кардани воридоти иловагии молиёт аз ҷайби муҳоҷиронро дорад. И такое ощущение у меня лично складывается, что где-то наверху кто-то кликнул клич, что в связи с кризисом, в связи с дефицитом. чун ин эҳсос мекунам ки касе аз боло фармоне дода ки бинобар буҳрони иқтисодӣ ва камбуди буҷаи давлатӣ ҳама вазорату идораҳо бояд манбаи даромади изофавӣ биҷӯянд. ва ҳамин иқдом ҷавоби суолест ки чаро маош ва нафақа дар кишвар баробари ҳаҷми таворрум боло бурда намешавад. Все возможные окна, лазейки нужно надежно перекрыть. чунин супоришро раис ҷумҳури Русия ҳафтаи гузашта зимни ҷаласаи шӯрои амният дод, ки комилан ба мавзӯи муҳоҷират бахшида шуд. Владимир Путин сохторҳои зидахлро вобаста кард, ки назоратро бар муҳоҷирони корӣ бештар ва муборизаро бо қонунвайронкунии онҳо сахттар кунанд. аз суханронии Путин чунин бармеояд, ки ҳукумати Русия боз муҳоҷиронро зери таваҷҷӯҳи хеш қарор додааст ва ояндаи начандон дур шаҳрвандони хориҷӣ бо тартиботи ҷадид рӯбарӯ хоҳанд шуд.